барномаи мо ба масъалаи душаҳрвандӣ ва масъулияту шинохти он бахшида мешавад. сол аз сол низомномаҳо, қонунгузориҳо ё ин ки масалан тартиботи мамлакатҳои қабулкунанда иваҳ шуда истодааст ва ҷавонони мо дар ин самт маърифати худро баланд бардоранд. метавонед дар ҷойҳое фаъолият кунед ки маблағи хуб дорад, яъне дастмозди нағз медиҳад ба шумо. метавонанд боқимондаашро ба хонаашон расонанд ё барои худашон сарф кунанд. ҳуқуқу озодӣ ва ӯҳдадориҳоро ки мансуб ба шаҳрванди ду кишвар аст дар ҳаҷми пурра доро мебошад, лекин татбиқи онро дар кишваре амалӣ менамояд ки дар он истиқомати доимӣ дошта бошад. ба Россия кор мераванд ва кӯшиш мекунанд ки шаҳрвандии Русия гиранд. мардум вақте ки шумо Россия рафтед, шаҳрвандии онҷо гирдед, дар онҷо ҳам бояд хизмат кунед. охир дута шаҳрвандӣ дошта бошӣ, ё Федератсияи Русияда нафақа таъмин мешавад, ё ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистонда як намуди нафақа таъмин мешавад. یعنی خجاگ میکنم، دمرا میکنم، میفروشم با همین زندگانی ما پیش می‌رسم. نه دزدی میکنم، نه گدایی میکنم.